давоми боби 26. туй ки будааст бо лабони хандон ва чашмони дурахшон аз Норимбой ҳамсараш пурсид тоҷирабону. туи суннатӣ будааст духтарбаророн ё келинфаророн? шумо занонро туй гӯянд худо медиҳад, хандид Норимбой. Норимбой завҷашро сахт эҳтиром мекард ва ҳамроҳаш ҳеҷ гоҳ муносибати дағалона надошт. доиман мардҳоро маълумат мекард ки бо занонашон ҷангу ҷанҷол ва дуруштурӯӣ мекунанд. боре ҳам дар оилааш хархашаву нофаҳмӣ барпо нашуда буд. занро лату кӯб намудан ин бенангиву номардист. ҳамдиҳагонашро таъкид мекард ӯ бо кадом рӯ модари фарзандонатонро мезаниву боз шаб дар як болин сар мемонӣ. боре як ҳамсояш занашро даштноми қабеҳ медиҳад ва зарбаҳои паёпай мезанад. Норимбой рафта дасташро медорад ва сабаби муноқишаро мепурсад. табақро шикастагӣ лаънатӣ сабаб пеш меорад ҳамсоя. хайр як табақ будааст да? сарзаниш мекунад бой. бо задани ту табақ ба асли аввалаш намеояд кӯ? ба ҳар ҳол дили одам ба табақ месӯзад. бефаҳм. ба ғазаб меояд бой. дилат ба табақ месӯзаду ба модари фарзандонат не? сари ҷаҳлат мабодо зада мекушиаш. табақ кӯ аз даст рафт. занат ҳам аз даст меравад. ба чӣ кор мекунӣ? ба кӣ душвор мешавад? ба худат албатта. ҳамсоя хатогиашро фаҳмида сардори қабила узр бисёр хост. бой бо занаш фаҳмонд ки ҳам туи суннатисту ҳам келинфаророн. кадом рӯз будааст? пурсид занаш. панҷшанбеву ҷумъа. ба гуфти қосид туй 2 рӯз давом мекардааст. соҳиб туй шуморо мешинохтааст? аҷаб саволи содалаҳона медиҳӣ занак, ҷавоб дод бой. агар намешинохт маро ба туяш хабар мекард магар? чӣ ҳадя бурданиед ба туй? бой баъди андаке таваққуф ба занаш нигариста гуфт. ба андешаи ман аз ҳамон аспое ки сари хон аз гӯшину бузкашиҳо гирифтааст якеша мебарем. ман чӣ ҳадя тайёр кунам? маро аз ту аҷаб меояд занак, ин дафъа бо овози баландтар гуфт Норимбой. ҳамин қадар дидаву дар мӯйҳоят сафедӣ афтодааст. кадом рӯз келиндор мешавӣ, ба ҳамон туйҳо меравӣ. намедонӣ ки зан ба туй чӣ ҳадя мебарад? қодирқулбой бои калон бошад ё миёна? бо суоли содалоҳона дод тоҷирабону. ба ин чӣ кор дорӣ? ҳайрон шуд бой. ба туйхонаи дигар чӣ тӯҳфае бурда бошӣ? ба ин туй низ ҳамон хел дастархон осто мекунӣ. намози асру шомро Норимбой ҳамроҳи ёдгор Зубай хонда сипас сари дастархон нишастанд. баъд аз ошомидани хӯрок боиси ёдгор гуфт. бародарон омода бошед, пагоҳи рӯзи панҷшанбе ба туи Қодирқулбой хушқалагӣ меравем. бой бобои муҳтарам, гуфт Зубай, ки то ҳанӯз овозашро баланд накарда буд, маро ҷиву дар туи чунин одамони мутабаъ иштирок кардан чӣ? барои чӣ шумо худро пас мезанед? мисле ки ба ғазаб омад бой. вай бой бошад, ба худаш бой аст. молу манол дорад, вале касбу ҳунарро шуморо надорад. мол дер намепояд. аз боду борон сӯхтору тӯфон ё месӯзад ё ба яғмо меравад. ҳунар бошад ҷовидона мебонад. бобои азиз, ба суҳбат ҳамроҳ шуд ёдгор. мо ҳама меҳмон дар туи суру иштирок мекунем, вале кас ба одамони ғайр нишаста забони ӯро намефаҳмад. аз он хурсандӣ ба ғайри хиҷолати баҳрия бардошта наметавонад. мо аз шумо аз замин то осмон миннат дорем. бой бобо. пагоҳ рӯзи панҷшанбе аҳли оилаи Норбобо, паҳлавонону кӯпрониҳо деҳаи қавми туғ ба туи Қодирқулбой омадагӣ мегирифтанд. зани бой бо духтарчаи 10-солааш дар аспи савор буданд, ки дар ду пои хурҷин сару савғои бисёр дошт. ҳатто қирмиқии дастёр барои ҳадя бурдан рӯи асп нишаста буд. агар хусандии моро мехостед, ҳамроҳ мо ба ту мерафтед. илтиҷоомез ба ёдгору Зубай муроҷиат намуд Норимбой. барои ҳурмат ва таклифатон ташаккури беҳад, даст пеши бар гирифта ҷавоб дод ёдгор. лекин фармоишоти бисёре дасти худ дорем. пайдост ки дар он ҷо камаш 2-3 рӯз меистем. фармоишҳо рӯи ҳам шудан мегиранд. пас аз боварӣ мебароем. усуҳои дурӯғгӯву казобамон мегӯянд. хайр майлатон, гуфт бой. мо рафтем.
роҳатон бехатар бод. Дуяшон дод ёдгор. Худо иқбол обуратон диҳад. дар гӯштингириву бузкашӣ илоҳоғолӣ бароед. вақте туякиҳо назди тӯйхона расиданд, офтоб як қадди найза баланд гашта буд. дар атрофи тӯйхона одамон мисли мурчагон ва давоғе доштанд. аспони меҳмонон ҳарҷо баста кантар карда шуда буданд. ҳамин ки чашми хидматгор ба тӯдаи Норимбой бархӯрд, яке аз онҳо давида омада ба хонаи ҳамсояи Қодирқулбой, ки ҳамсояш буду бародараш барои як қисми меҳмонон дар ҳамон хона ҷой тайёр карда буданд, гирифта бурд. занонро ба хонаи Қодирқулбой дароварданд. ҳофизон бо забони туркӣ суруд мехонданд, раққосон мерақсиданд. дар як чанд дег паллав дам партофта буданд. дар як чанд деги дигар шӯрбои гӯсфандӣ меҷӯшид. меҳмонон дар айвони камбар вале ниҳоят дароз нишаста то омадани шӯрбову палав аз қанду қандалот ва меваҳои хушкутар аз қабили қолинг, мавиз, тудмиз, ангур ва ғайраҳо даҳон ширин мекарданд. чохи кабуд менӯшиданд. агарчи моҳи давл чиллаи хурд ҳам бошад, ба бахти навҷавонон ва кӯдакон суннати шаванда ҳаво нарму мулоим буд. офтоб ҳам шашапошӣ мекард. ҳангоми ҳамин замон мунодиён нидо давраданд, ки дар ҳамин болои деҳ кӯбкорӣ бузкашӣ оғоз меёбад. хоҳишмандон метавонанд ба он ҷо бираванд, хусусан касоне ки човандозанду аспони кӯбкорӣ доранд бираванд. хусусан касоне ки Сарихонбой, писари бузурги Норимбой, бо падар ҳамдиягонаш Норимбойро агарчи сину солаш ба ҷой расида бошад ҳам, вале ҳаваси тамошои тӯи сур ва гӯштину кӯбкориҳои пир нашуда буд. аспсавор бароҳ баромад. ҳарду дар тан ҷомаҳои мушки заъфар, дар сар телпакҳои пӯсти баррагин, дар по мӯзаҳои маҳаллидухт. паҳлӯ ба паҳлӯ пешопеши ҳамдиҳагонашон мерафтанд. ҳама сокинони деҳаи Хушқалъа, пиру ҷавон, зану мард, салобат ва ҳашамати падару писарро ба ҳавас тамошо доштанд. барҳақ Сарихон дар он сину сол ҷавонмарди танӯманду зебоӣ метофт. қадди мавзун, чашму абрувони сиёҳи ба худаш зебандае дошт. боз бо он сару либоси тӯёна ба ҳар бинанда писанд меафтод. духтари Қодирқулбой хоҳари арӯсро нигоҳ чашмаш ба Сарихон афтод ва ҳамон лаҳза ошиқ шуд. писарбача дар паҳлӯ шударо нихта карда пурсид, ки ин шаҳписар кӣ бошад? инро Сарихон паҳлавон мегӯянд, ҷавоб дод писарбача, ки паҳлавони Сарихонро дар бисёр маъракаҳои гӯштингирӣ дида буд. дар паҳлӯяш падараш рафтан дорад. вайро Норимбой мегӯяд, ки сардори қабилаи ва бои машҳури Хамитуғист. Хамитуғаш дар куҷост? Бо як бетоқатии духтарона пурсид духтар. ҳа, Юлдузхон, ба ҷои ҷавоб гуфт писарбача, магар ошиқаш шудаӣ, ки ба шавқу ҳарорат мепурсиш? дар ҳамин деҳа калон шудем. Холиқул, писарбача 16-17 сола дошт. боре чунин ҷавони зеборо дидаӣ? Не, иқрор шуд Холиқул. магар ҳамин хел ҷавонро дӯст доштан гуноҳ аст? Даҳонашро ба гӯши Холиқул наздиктар бурда гуфт Юлдузхон. худат медонӣ Юлдузхон, гуфт писарбача. Не Холиқул, эътироз намуд Юлдузхон. ману ту ҳамсоя ва дӯсти бачагием. агар маро ба ҳамон кал диҳанд, ё дилат намесӯзад? хайр бигӯем, ки дилам месӯзад, вале ман ба ту чӣ ёрӣ расонида метавонам? ҳамин ки ҷавонро дидам, гӯё тири сӯзоне аз синаам заду аз пуштам баромад. бо сӯзу гудод гуфт Юлдузхон ва Холиқулро ба он тарафтар гирифта бурд, то чашми бадбино нарасад. ту ба ман кӯмак расонида метавонӣ? додарам бо як эътимоди комилан арз намуд Юлдузхон. чӣ гуна ёрӣ? акнун ба гӯши хуш шуд Холиқул. Холиқулу Юлдузхон ҳарду ҳамсоя буданд. дар ҳақиқат Холиқул аз Юлдузхон 6-7 моҳ, ҳарду 16-17 сола буданд, хурд буд. бинобар он Юлдузхон гоҳ ӯро додар мегуфт. вазифаи ту ҳамин мешавад, додарам, ки бо фаҳмондан даромад Юлдузхон. вақте бузкашӣ тамом мешавад, ту якиҳо омада дар ҳуҷраҳои амакам бародари Қодирқулбой ҷой мегиранд, ту аниқ мекунӣ, ки туякиҳои Ҳамитуғ гурӯҳи Сарихон дар кадом ҳуҷра нишастанд. он тарафи корро худам медонам. майлаш апа, ин супоришро ман ба ҷо мерам, ваъда дод Холиқул. ман туро дар хонаи интизор мешавам, гуфт Юлдузхон. Холиқул ба тамошои бузкашӣ рафт. Юлдузхон бо аҳволи парешон
دیدای گریان جیگری بریان حرارتی بی پایان به خانهشان که توی در آنجا ادامه داشت در آمد. با ما باشد. بابهای جالب در پیش است. بیننده گرامی،